салом ба роғибони футболи тоҷик. нақши навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври 26-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум манзуратон мегардонем. даври 26-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум ин даври охири мусобиқа буд. муҳимтарин чизе ки моро метавонист барои тамошои рақобатҳои даври охир водор кунад, ин зинда будан ё худ боқӣ мондани интригаи бозиҳо буд ки то охирин нафас дастаҳо шонс доштанд то барои мавқеи аввал мубориза баранд. як су дастаи Парвоз, суи дигар дастаи Ҳулбуки ноҳияи Восе ки дар ҷадвал фосилаи имтиёзҳояшон хеле наздик буд ва охирин даври ҳалкунанда ба ҳисоб мерафт. Парвоз бо дастаи Сараз мубориза мебурд ва Ҳулбуки Восе дар майдони худ тими Душанберо интизор буд. хулас бозиҳои охир дар майдони ҳар ду тараф шумораи зиёди мухлисонро ба ҳам оварда буд. дар Восе гӯё тамоми мардум хонахез ба варзишгоҳи Теша Исмоилов рафтанд то чемпионии дастаи худро истиқбол бигиранд. Парвоз низ муқобили Саразми Панҷакен омодагии ҷиддӣ дошт ва тамоми талоши худро равона кард то ин дастаро мағлуб намояд. хулас дар мавриди бозиҳои дастаҳои мазкур андаке баъдтар бармегардем. дар таҳхонаи ҷадвал баъди бозиҳои номуваффақ дастаҳои Файзканд ва Исфарат ҷой гирифтанд. дар рафти мавсим тими Файзканди Восе воқеан натиҷаҳои бад дошт. ин буд ки дар рақобат бо дастаи Ёқути шаҳри Ваҳдат дар охирин давр бо ҳисоби 3-1 шикаст хӯрданд ва бо ҳамон 17 имтиёзе ки доштанд дар хонаи охирин боқӣ монданд. тими Исфара бошад дар бозиҳои охир хеле кӯшиш кард то ақаллан барои нанг дар хонаи охирин набошад. аз ин рӯ дар миёнаи мавсим бозиҳои муваффақ дошт. аз ин рӯ шумораи имтиёзҳояшон дар ниҳоят ба 19 расиду аминак як зина боло аз Файзканд меистанд. дар ин баробар дастаҳое ки то чанд даври пеш дар қатори Ҳулбуку Парвоз барои садри ҷадвал мубориза мебурданд, Моҳиру Сомони Данғара буданд ки мавқеъҳои сеюм ва чорумро баъзан миёни худ тақсим мекарданд. дар ниҳоят ҷои сеюм моли Моҳир шуду Сомони Данғара ба мавқеи чорум фаромад. аммо дар байн чандин дастаҳое буданд ки аз рӯи таҷриба имсол бояд хеле сахт бозӣ мекарданд. масалан ман аз аввали мавсим итминон доштам ки тими Шодмони Ҳисор имсол барои чемпионӣ ҳатман мубориза мебарад. дар аввал хуб буданд, ҳатто ба чоргонаи аввал низ як замон ҳамроҳ шуданд. баъд намедонам дар дохили даста чӣ мушкилиҳо сар зад ки яку якбора рӯ ба рукӯъ ниҳоданд. дар се бозии охир онҳо қариб ки ягон мусовӣ ҳатто надоштанд. баъди Файзкандро шикаст доданд, аз Саразми Панҷакен мағлуб шуданд, баъдан боз аз Парвоз 4 голи беҷавоб хӯрданд ва дар ниҳоят дар охирин давр бо дастаи Моҳир низ бозии номуваффақона доштанд. хулас акнун дигар оби рехтаро бардошта намешавад. ҳақ ба ҳақдор аллакай расидааст ва мо дар давоми барнома рақобатҳои даври 26-умро васеътар тавзеҳ медиҳем. аз Шодмони Ҳисор гап задем, аз Шодмони Ҳисор шурӯъ мекунем. гуфтем ки дастаи шаҳри Ҳисор дар давоми мавсим мушкилиҳои хуса дошт. даста пушти фазои ноороми дохили бошгоҳӣ қурбонии чемпионати имсола шуданд. вагарна бовар кунед, чемпионӣ бояд ҳаққу ҳалоли онҳо мешуд. хулас рақобати даври охири ин даста муқобили Моҳири Ёвон буд. Моҳир низ ба қавле туҳфа нест. имсол хеле муваффақ буд. он ангезае ки дастаи мазкур дошт метавонист дар садри ҷадвал бошад. фақат ба андешаи ман андаке таҷриба камӣ кард, вагарна дар ҳаят ягон мушкилӣ надоранд ва сабки бозиашон низ ба қавле вау буд. Шоҳин Боев ва Аваз Қамчинову дигарон дар хати ҳамла дифоъгаронро мехӯрданд. хулас рақобати ду дастаи мазкур қариб ки баробар буд, аммо билохира боз Шодмон суқут кард ва фурсатҳои доштаи худро истифода бурдан натавонист. дар ниҳоят ҳисоб чанд душанд шуд, якҷо мебинем. дар даври охирини чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум тими Моҳири Ёвон дар сафар бо дастаи Шодмони Ҳисор вохӯрӣ анҷом дод. дар асли ҳунарнамоии ҳардуи дастаҳоро аз рӯи қуввату тавоноӣ баҳои баробар дода мумкин аст. ҳардуи дастаҳо дар аввал фурсатҳои хуб ба миён меоварданд, вале дар дақиқаи 25-уми дидор нишонзании беҳтарини чемпионат Шоҳин Боев аз ҳайати тими Моҳир ба задани голи аввал даст ёфт.
ҳамин тавре бозингарони моҳир ҳуҷумҳои паёпаи худро ба вуҷуд меоварданд. ҳатто дар ҳолати 1-1 бо дарвозабон зарбаи аваз қамчинов ба сутуни дарвоза бархӯрд ва Шоҳин Боев ҳарчанд кӯшиш кард онро дохили тури дарвоза кунад, вале зарбаи задааш болотар аз тири дарвоза аз майдон берун баромад. баъди ин боз футболбозони дастаи моҳир ба задани гол даст ёфтанд, аммо довари канорӣ ҳолати офсайд ба қайд гирифт ва голи бозингарони моҳирро ҳисоб накард. барои футболбозони дастаи Шодмон аз зарбаи кунҷӣ имконияти хуби голзанӣ пайдо шуд, аммо онҳо тӯбро дохили тури дарвоза не, балки ба самти дигар равон намуданд. дар як ҳолати дигар бозингарони моҳир дар назди ҷаримагоҳи худ қоидаи бозиро муқобили футболбозони Шодмон вайрон намуданд, аммо меҳмонон аз ӯҳдаи иҷрои зарбаи стандартӣ набаромаданд. дар дақиқаҳои охири вақти асосии қисмати якуми дидор футболбозони дастаи моҳир аз як аксулҳуҷум хеле хуб истифода бурданд ва Шоҳин Боев голи дуюми худро бо усули зебоӣ ба ҳадаф расонид, ки ҳамин тавре бо ҳисоби 2-0 қисмати аввали дидор хотима ёфт. дар қисмати дуюми бозӣ ҳам футболбозони тими моҳир бартариятро аз даст намедоданд. чанд маротиба имкониятҳои хуб доштанд то ҳисоби бозиро боз ҳам зиёдтар намоянд, аммо бахт ба рӯяшон намехандид. дар ин баробар футболбозони тими Шодмони Ҳисор низ дар қисмати дуюм ҳуҷумҳои хуб баро мемонданд, аммо зарбаҳояшон нишонрас набуд. ҳатто барои бозингарони шаҳри Ҳисор имконияти пеналтӣ ба вуҷуд омад, аммо дарвозабони тими моҳир ин зарбаро баргардонид. ин иҷроиши пеналтӣ ҳатто дар шабакаҳои иҷтимоӣ мавриди муҳокимаи истифодабарандагон қарор гирифт. баъдан 2 дақиқа боқӣ монданд то анҷоми бозӣ футболбозони дастаи Шодмон аз зарбаи стандартӣ тӯбро вориди ҷаримагоҳ ирсол намуданд, ки футболбози ин даста Дале Раҷабов бо як зарбаи нишонрас тӯбро дохили тури дарвоза намуд. ҳамин тавре ҳисоби бозии мазкур 2-1 ба фоидаи тими моҳир анҷом ёфт ва дастаи нояи Ёвон мавқеи сеюми ҷадвали мусобиқаро моли худ кард. Сараз дар даври охир мехост дар рақобат бо Парвоз ғалаба кунад ва мавқеи панҷумро сазовор гардад. ин ба хотири номи баланд дар аввалин мавсими фаъолияти даста дар Лигаи Якум буд. бале, онҳо ба ин чиз сазовор нашуданд, аммо ман аз ҳамин минбар мегӯям ки шумо мухлисони дастаи Сараз воқеан сазовор ҳастед. имсол дар аввали мавсим шогирдони Раҳматулло Фузайлов, ки аксарияти футболбозони даста бачаҳои маҳаллӣ ҳастанд, каме ба мушкилиҳо дучор шуданд, аммо баъдан ҳама чиз хуб шуд ва муваффақиятҳои пайҳам дастаро домангир гардид. дар охирин бозӣ шонси мавқеи панҷумро гирифтан буд, аммо ба бахташон дар охир бо дастаи Парвоз рӯбарӯ шуданд. имсол Парвоз бо доштани бозингарони беҳтарин сахттарин дастаро таъсис дода буд. аз ин рӯ шонси Сараз дар муқобили онҳо андаке камтар буд. хулос дар ниҳоят муқобили дастаи зури чемпионат Сараз ғалаба ба даст овард ё не? дар сюжаи ҳамкоронамон бубинед. дар даври охир, яъне даври 26-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум, тими Саразми Панҷакент ба меҳмонии дастаи Парвоз рафт. Парвоз дар қатори дастаи Ҳулбук дар даври охир имкони ба даст овардани унвони чемпиониро дошт, зеро баъди даври 25-ум дастаи Парвоз бо 57 имтиёз дар мавқеи дуюми ҷадвали мусобиқа қарор дошт ва дастаи Ҳулбук бошад бо 59 хол лидери ҷадвали мусобиқа ба ҳисоб мерафт. аз ин рӯ тими Парвоз новаста аз натиҷаи рақобати Ҳулбук тамоми нерӯи худро сарф мекард то бар тими Саразм ғолибият ба даст биёрад. аз аввали рақобат футболбозони мизбон идораи тӯбро ба худ гирифтанд ва чандин фурсатҳои голзаниро ба миён меоварданд. дар ниҳоят дар дохили ҷаримагоҳи худ футболбозони тими Саразм бар муқобили бозингарони дастаи Парвоз қоидаи бозиро вайрон намуданд, ки довари асосӣ ишораи пеналти намуд. ин фурсати ба вуҷудомадаро футболбози соҳибноми дастаи Парвоз Ҷаҳонгир Алиев иҷро намуд
ва аввалин голи дидорро ба самар расонид. баъди 10 дақиқаи голи аввал боз барои футболбозони дастаи Парвоз имконияти хуби голзанӣ ба вуҷуд омад ки Муҳсин Рустамзода аз партофти ҳамдастаҳояш ба хубӣ истифода бурд ва голи дуюми тими Парвозро ба ҳадаф расонид. дере нагузашта бозингарони Парвоз аз зарбаи кунҷӣ як имконияти дигар ба вуҷуд оварданд ки боз ҳам Муҳсин Рустамзода бо сар тӯбро вориди тури дарвозаи меҳмонон намуд. ҳамин тавр дар қисмати аввал бозингарони тими Саразм бо 3 голи мизбонон ҷавоб гардонида натавонистанд ва тимҳо бо ҳамин ҳисоб ба танаффус баромаданд. дар қисмати дуюм бозингарони тими Саразм воқеан бо рӯҳияи дигар ба майдон баромаданд. ҳамлаҳои зиёдро ба роҳ мемонданд ва аз ҳама муҳим дар хатти дифоъ дигаргунӣ дида мешуд. ҳарчанд мизбонон фурсатҳои зиёд доштанд то ҳисоби бозиро ба нафъи худ тағйир бидиҳанд, аммо зарбаҳои задаашон ба ҳадаф намерасид. тими Саразм низ чанд фурсат аз зарбаҳои стандартӣ ва аксулҳуҷумҳои ногаҳонӣ доштанд, вале хатти дифоъи ҳарду тараф хеле пурқувват ба назар мерасид. дар дақиқаҳои охир шиддати ҳамлаҳои дастаи Саразм баланд шуд ва дар ниҳоят аз як ҳуҷум фурсати хуби голзаниро ба вуҷуд оварданд ки дар дақиқаи 87-уми дидор Парвиз Иззатшоев голи ягонаи тими Саразмро ба самар расонид. хулас рақобати дастаҳои Саразм ва Парвоз бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи тими Парвоз хотима ёфт. Саразми Панҷакент билохира мавсимро дар мавқеи 6-уми ҷадвали мусобиқа хотима дод ва Парвоз бо 60 хол дар ҷойи дуюм боқӣ монд. акнун навбат ба чемпионҳо. орзуи 21-солаи мухлисони дастаи ҳулбуки восае ки пушти худ ҳазорҳо монеаву ранҷу азобҳоро пинҳон мекунад, дар ниҳоят пеши чашмони таи 10 000 мухлис бароварда шуд. агар шумораи мухлисони дастаи ҳулбукро баъзе дастаҳои лигаи олӣ медид, бовар кунед талхаш мекафид. ин тазоҳуроти мардум воқеан ба он хотире омаданд ки ҳулбук чемпион шавад. ҳулбуки бераҳм воқеан имсол ба касе раҳм накард. бозии охири онҳо муқобили дастаи душанбе буд. ин рақобат то ҳадде пурэҳсосу ҳаяҷонангез буд ки ҳатто дар сурати мусовӣ ҳулбукро чемпионӣ мавсим нашудан таҳдид мекард. аз ин рӯ бозии ба қавле ҳаёту мамот буд. хулоса дар ин рақобати сахту сангин кӣ ғалаба кард? дар сюжаи ҳамкорона мо мебинем. дастаи ҳулбуки ноҳияи восеи ғолиби чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум дар мавсими соли 2024 гардид. ҳулбук дар ин мавсим садри ҷадвали умумии чемпионатро ишғол кард ва бо вуҷуди он ки миёни дастаҳои шомили Лигаи Якум муборизаи шадид сурат гирифт, вале ин дастаи ноҳияи восе дар ниҳоят ғолиби чемпионат гашт. дар бозии охири мавсим ҳулбук дар майдони худ бо дастаи Душанбе бозӣ намуда бо ҳисоби 1-0 ғалаба намуд. даста дар ҷараёни мавсим 24 бозӣ анҷом дода дар маҷмӯъ соҳиби 62 имтиёз гардид ки ин барои ғалаба дар Лигаи Якум кофӣ буд. зеро ишғолкунандаи зинаи дуюм дастаи Парвози фурудгоҳи Хуҷанд 2 имтиёз камтар ба даст овардааст. бо охирии ҷамъбастии мавсим миёни дастаҳои футболи ҳулбук ва Душанбе дар ҳузури мухлисони зиёд сурат гирифта, ҳамзамон соҳибони майдон дар майдони худ тавонистанд ки 3 имтиёзи муҳими дигарро соҳиб бишаванд. ҳулбук аз зумраи тимҳои футболи сермухлиси ноҳияи восе буда акнун бо гузашти солҳои зиёд бори аввал имкон пайдо намуд ки дар Лигаи олӣ бозӣ намояд. дастаи ишғолкунандаи зинаи дуюми ҷадвали умумии Лигаи Якум Парвоз барои баромадан ба Лигаи олӣ бо дастаи 11-уми ҷадвали умумии Лигаи олӣ Панҷшер бозии гузаришӣ анҷом медиҳад. ба иттилои Лигаи футболи Тоҷикистон ҳулбук дар он сурат дар Лигаи олӣ баромад мекунад ки аз марҳилаи литсезакунонии дастаҳо дар мавсими оянда ба хубӣ гузарад. ёдовар мешавем ки қаблан дастаи дигари ноҳияи восе Файскан дар Лигаи олӣ баромад мекард. ниҳоят орзуе ки тамоми ноҳияи восе 26 соли интизор буд, орзуи амалии мо Лигаи олида баромадани дастаи мо буд. мо ҳамин орзуро имрӯз насиб гардидем. ман ба футболбозони дастаи ҳулбук миннатдории сипоси худро баён менамоям ва гуфтаниам ки дар Лигаи олӣ бо ҳамин сатҳи баланд, бо ҳамин пешрафтё, бо ҳамин ҳаракатҳо чемпион мешавем. як маротибаи дигар натиҷаҳои рақобатҳои даври 26-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якумро бароятон шаҳру тавзеҳ медиҳем. чӣ гуна ки гуфтем бозии хеле мушкил дошт дастаи ҳулбук муқобили дастаи Душанбе дар охирин давр ки дар натиҷаи ғалаба бар ин даста ҳулбук метавонист баъди 21 сол унвони чемпионӣ дар Лигаи Якумро бори дигар
ба даст биёрад. хулас ҳамин таврам шуд. дар ниҳоят дастаи Улбук бо ҳисоби 1-0 дастаи Душанберо шикаст дод. дастаи Сомон бошад дар майдони худ дастаи Сарҳадчиро қабул карда буд ва дар майдони худ ин даста тавонист ки дастаи Сарҳадчиро бо ҳисоби 2-0 мағлуб намояд. саройкамар бошад дар охирҳои мавсим ба мушкилиҳои хуса дучор мегардад. дар майдони худ аз дастаи Сардори Навкор ин дастаи таҷрибадор бо ҳисоби 2-0 мувоҷиҳи шикаст гардид. дастаи Ёқут бошад дар чанд даври охир хеле фаъол гардида буд. ҳарчанд дар оғози мавсим ин даста мушкилиҳои зиёд дошт ва бозиҳои худро бо шикаст пушти сар мекард. ҳаминак акнун баъди мусовӣ бо чанде аз дастаҳои зури чемпионат, дастаи Ёқути шаҳри Ваҳдат дар майдони худ дастаи аутсайдери мусобиқа Файзканди Восеро бо ҳисоби 3-1 мағлуб намуд. дастаи Моҳир бошад, чӣ гуна ки гуфтем, дастаи Шодмонро бо ҳисоби 2-1 мағлуб сохт ва дастаи Парвоз дастаи Саравзро дар майдони худ бо ҳисоби 3-1 мағлуб намуд. акнун бо анҷоми мавсим ҷадвали умумии чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум ба таври зайл аст. дастаи Улбук лидериро аз даст надод ва ҳамчун чемпион дар ин ҷадвал дар мавқеи аввал бо 62 имтиёз мавсимро хотима бахшид. дастаи Парвоз бошад баъди Улбук дар мавқеи дуюм меистад ва то охири мавсим дастаи мазкур дар кулвори худ 60 имтиёз ҷамъоварӣ кардааст. дастаи Моҳир Ёвон бошад дар давоми мавсим бо дастаи Сомон мавқеъҳои союму чорумро миёни худ тақсим мекарданд ва дар ниҳоят кор то ҷое расид ки дастаи ноҳияи Ёвон бо 48 имтиёз мавқеи сеюмро моли худ намояд. дастаи Сомони Данғара бошад дар ҷои чорум аст ва 46 хол дорад ва бояд бигӯем ки барои як дастаи дебютант ё худ як дастаи навкор ин мавқеъ бад нест. 46 имтиёз дар давоми мавсим муқобили таҷрибадортарин дастаҳои Лигаи Якум ин кори шӯхӣ нест. дастаи Шодмони Ҳисор бошад дар мавқеи панҷум ин мавсимро ҷамъбаст кард. онҳо то имрӯз 37 имтиёз ҷамъоварӣ карданд. дар хонаи аутсайдерони чемпионат бошад ҳамоно дастаи Исфара ва Файзканд боқӣ монданд. Исфара бо 15 имтиёз дар мавқеи 12 ва Файзканд бошад бо 13 имтиёз дар мавқеи охирин ҷойгир аст. барои роҳ ёфтан ба мавсими ояндаи Лигаи Олӣ дар қатори Улбуки Восе, тими парвози фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд шонси дигар дорад. дирӯз рақобати аввали бозии гузаришии дастаи мазкур муқобили тими аутсайдери Лигаи Олӣ Панҷшаҳри ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ баргузор шуд. дастаҳо дар бозии аввал ғолибро муайян накарданд. ҳисоби дидор 1-1 хотима ёфт. қарор аст рӯзи 7 декабр бозии ҷавобии тими мазкур баргузор шавад, аммо дар он ҷо муайян хоҳад шуд ки парвоз ба Лигаи Олӣ роҳ меёбад ё не. дар ин рақобат ба дастаи Лигаи Якум барори муваффақият мехоҳем. акнун дар охир таваҷҷӯҳ кунед ба рӯйхати нишонзанҳои чемпионат ки дар 26 давр бозингарони кадом даста тавонистанд шумораи зиёди голҳоро ба ҳадаф расонанд. дар мавқеи аввали рӯйхати нишонзанҳои чемпионат соли дуюм аст ки футболбози дастаи Моҳир Шоим Боев ҷой мегирад. ин футболбоз дар мавсими имсола ба задани 25 гол даст ёфт ва аз лидерии рӯйхати нишонзанҳои мусобиқаро моли худ кард. футболбози дастаи Улбук Хайриддин Турахонов ки дар нимаи мавсим ба ин даста ҳамроҳ шуд, тавонист ки дар ин муддати кӯтоҳ ба задани 17 гол даст ёбад ва мавқеи дуюми рӯйхати нишонзанҳои чемпионатро моли худ намояд. аз дастаи Парвоз бошад якбора дар мавқеъҳои сеюм, чорум ва панҷум се футболбози ин даста ҷой гирифтанд. Асадбек Ҷурабекзода бо 16 гол мавқеи сеюм, Ҷаҳонгир Алиев бо 15 гол мавқеи чорум ва Муҳсин Рустамзода бо 14 гол мавқеи панҷумро моли худ карданд. ин нашри охирини барномаи ФА дар мавсими имсолаи худ дар соли 2024 буд. то мавсими оянда ба ҳамаи шумо барору комёбӣ мехоҳем. хайр.